26 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рӯдакӣ боғи фарҳангию фароғатиро баъди таҷдиду навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. боғи мазкур дар кӯчаи Ҷавонон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. масоҳати умумии боғ 3,5 гектарро ташкил медиҳад. даромадгоҳи иншоот бо усули меъмории миллӣ бунёд гардида бо нақшу нигори диққатҷалбкунанда оро дода шудааст. дар ҳудуди боғ беш аз 800 бех дарахтони ороишию сояафкан шинонида шудааст. роҳравҳо пурра сафолакпӯш шуданд. дар шафати роҳрав ва атрофи нишасткурсиҳову дигар гӯшаҳои боғ бо нигоҳи ҷадид ва аз рӯи дизайни ҷолиб 75 000 дона гулҳои мавсимӣ ва бисёрсола шинонида шудааст. масоҳати майсазори иншоот бошад ба 1 гектар баробар мебошад. дар дохили боғ иншооти хизматрасонӣ аз қабили қаҳвахона бо 40 ҷой нишаст, гӯшаҳои истироҳати калонсолон, нуқтаҳои дилхушии кӯдакона, майдончаи варзиш барои футболи хурд дар масоҳати 120 метри мураббаъ ва гӯшаи шоҳмотбозӣ фаъолият мекунад. майдончаи варзиш ва гӯшаи шоҳмотбозиро ба хотири тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш ба таври замонавӣ сохтаанд. дар маркази боғ рамзи пирях гузошта шудааст, ки нишона аз дастгирию тарғиби ташаббуси байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим, аз ҷумла 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо сохта шудааст. дар ҳудуди иншоот барои таъмини фароғати наврасону ҷавонон 9 аттраксион васлу насб гардидааст. муҷассамаи ҳайвонот ва паррандаҳои нодир ки моҳирона сохта шуда дар ҳар гӯшаи боғ насб гардидааст, табиати бою рангини Тоҷикистонро бозгӯ мекунад. мо бениҳоят хурсандем ки дар ноҳияи мо чунин боғи зебо кушода шудааст. бо фарзандонамон омада дар ин ҷо гашту гузор мекунем. дар ин боғ хеле шароити хуб барои истироҳату фароғат мавҷуд мебошад. мо кӯшиш мекунем ки аз ин имконият самаранок истифода барем ва фарзандонамонро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намоем. гулу дарахтони боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Рӯдакӣ бо истифода аз 63 обпошаки замонавии ба таври автоматӣ фаъолияткунанда обёрӣ мешавад. дар қисми шимолии боғ гӯшаи қаҳрамонҳои ҷангу меҳнат ташкил гардида нимпайкараи шахсиятҳои маъруф ва лавҳаҳои хотиравӣ гузошта шудааст. ҳудуди боғ дар шаб пурра чароғон ва рангин аст. дар сутунпояҳои баландиашон 2, 3 ва 6 метра зиёда аз 300 чароғаки равшанидиҳанда ва ороишӣ васлу насб намудаанд. 4 фаввораи гуногун ки бо истифода аз технологияи нав ва ба таври замонавӣ сохта шудааст, ҷилои дигар мебахшад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди чунин боғи замонавӣ ба масъулон изҳори сипос намуда, истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷударо муҳим шумориданд. сипас президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи Рӯдакӣ аз болои муҷассамаи қаҳрамони халқи тоҷик Спитамен парда бардоштанд. майдони назди муҷассама 750 метри мураббаъро ташкил дода барои баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ мусоид мебошад. атрофи муҷассама пурра сафолакпӯш ва сабзазор аст. муҷассамаро дар боғ ба хотири гиромидошти заҳматҳои қаҳрамони халқи тоҷик Спитамен дар роҳи озодӣ гузоштаанд. муборизаи Спитамен барои истиқлол ва озодӣ дар саҳифаҳои таърихи гузаштаи тоҷикон бо ҳарфҳои заррин навишта шудааст. баландии муҷассамаи навбунёд 12 метр буда, он аз тарафи ҳайкалтарош Хуршед Ҳусейнов бо маҳорати баланд сохта шудааст. дар гӯшаи дигари боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи Рӯдакӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ дида намуданд. ҳунармандони ноҳияи Рӯдакӣ дар гӯшаҳои алоҳида ҳунарҳои кандакорӣ, кулолгарӣ, оҳангарӣ, наққошӣ, ресандагию бофандагӣ, гулдӯзию зардӯзӣ ва армуғонҳои гуногунро муаррифӣ карданд. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар ноҳияи Рӯдакӣ 5 маркази ҳунарҳои мардумӣ фаъолият мекунад ва ҳунармандон дар хона ҳар гуна маҳсулоти ҳунармандиро омода намуда ба фурӯш мегузоранд. дар марказҳои ҳунармандӣ баробари омода намудани ҳар гуна лавозимоти рӯзгор ва армуғон ҳамчунин ба сокинон, аз ҷумла ба наврасону ҷавонон ҳунарҳои дастӣ омӯзонда мешавад. таи солҳои охир дар Тоҷикистон ба рушди ҳунарҳои қадима диққати махсус зоҳир карда шуда, дар ин замина ҳунармандон аз пардохти андоз озод гардидаанд.
این عامل در احیا و رشد هنرهای قدیمی ملت تاجیک اساس گذاشت. محصولاتی که از جانب هنرمندان ناحیه آماده کرده میشد در تمام جمهوری به فروش برآورده میشد. مخصوصا امسال هنرمندان ما در جمهوری قزاقستان نیز اشتراک داشتند و همین هنر دستی معرفی گردید. 3 نقطه فروش هنرمندی هم در مرکز ناحیه و هم در جماعت دهات راحتی مرکزهای فروش محصولات هنرمندی موجود است. پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامی رحمان به هنر و مهارت ساکنان ناحیه رودکی بهای بلند داده جهتی هرچی بیشتر فرا گرفتن نورسان و جوانان به کسب آموزی مسئولان را موظف نمودند.